с 22 числа апреля более 180 машин граждан Таджикистана здесь находятся. И нас не пускают на территорию России. Когда мы спрашиваем их, почему нас вы не разрешаете заезжать на территорию России, говорят, у нас система не работает. Будьте добры, покиньте нейтральную зону и идите в сторону Казахстана. И если хотите заехать в Россию, только могут заехать те люди, которые с 14 лет до 59 лет не имеют права заезжать на территорию России. Младшие 14, пожалуйста, заходите, заезжайте в Россию. Или старше 60 лет можете заехать. Здесь собралось где-то 180 машин. И все граждане Таджикистана, все граждане, другие граждане Казахстана, Киргизстана, Узбекистана, России смело заезжают. Вот, пожалуйста, машины заезжают, их пускают, а нас не пускают. Здесь в 3 ряда, на этой стороне, на той стороне очень много машин с гражданами России, которые в машине сидят дети, женщины. И не дают никакого объяснительного, как говорится, не дают никакого информации, чтобы мы можем заехать или не можем заехать. За 1,5 суток всего лишь проехало 12 машин. С 22 числа по сегодняшний день, по нынешнему времени, всего лишь заехало 12 машин. И вот дети не знают, где нужду исправить, женщины то же самое. Нас не пускают даже элементарно в туалет куда-то. Или пойти в магазин что-то купить. Заходя... Мы хотим уехать, например, в Казахстан. Казахстан нам говорит, дайте нам акт, от чего вас Россия не пускает. Вот это все граждане Таджикистана, все. саломи гарму ҷӯшони хидмат мерасонам ба кулли тамошобинои канали Ройгон Авиа. Шуморо хушомадед мегӯм ва чӣ хеле ки шумо шоҳид шиден, ин бародари азиз гап мезанад ки яъне аз числаи 22 апрел дар граница қарор доранд ва шаҳрвандои Тоҷикистона намемонанд ки дохили Федератсияи Россия шаванд ва аз синни 14 то синни 60 сола на фақат намондестанд даромаданӣ бисёриҳо маълумоти дуруст яъне наметиҳанд ва дар инҷа фаҳмида мешавад ки аниқиш яъне мо занг задем ва пурсиш кардем, ба саволои мо ҷавоб доданд, яъне проверкаҳо зиёда, яъне як нафара на кам аз 1 соат тафтиш мекунанд шаҳрвандои Тоҷикистона. Саволҳо мешавад, ки ҷо омадӣ, пеши ки омадӣ, чӣ кор мекунӣ, ба кадом корҳо машғулӣ, ному фамилиятон агар алиш кардагӣ бошем пеш мегардонандтон. Вақте ки шумо дохили контрол мешен ва шуморо саволҳо метиҳанд, бояд озод ба саволҳо ҷавоб диҳед. Ки ҷода кор мекардем, пеши ки омадагин, чӣ хешу табор дорен ва чӣ коро кардагин, дар ҳақиқат дурӯғ нагин. Агар ному фамилиятонро алиш кардагӣ бошен, гап занем, барое ки уже медонанд пешакӣ шумо паспорт алиш кардагин, ному фамилия алиш кардагин, ҳамаи чизора яъне пешакӣ медонанд. Дар як шабона рӯз яъне 10 нафар 15 нафар гузаштистанд ва нафарое ки бениҳоят зиёд занг мезанед, автобус мепурсен аз Тоҷикистон, яъне чиптаи автобус мепурсен. Бардораи азиз, сабабша яъне шоҳид шидем ки ба кадом хотир рейсҳои автобуса яъне айни ҳол манъ кардаганд. Хабардор бошен, рейсҳои автобуса манъ кардаганд, падилитсия кунен, классҳои худтонро дариғ надорем, классҳоятонро бимонен ва подписатсия кунен, то ки дигарон ҳам хабардор бошанд ки яъне якчанд рӯз шуд бениҳоят зиёд занг мезананд. баъзе нафарҳое ҳастанд ки гап мезананд ки шумо яъне дар видео гап задагин ки рӯзои сешанбе ҷумъа рейс мешавад ва аз сабаби ана ҳамин мушкилиҳо яъне рейсҳоро мо айни ҳол манъ кардагем. Яъне ширкати Asian Express ва ширкати Хуҷанд Транссервис айни ҳол чиптаи автобус яъне намефурӯшем. Роҳафтода набошем. нафарое ки яъне ба мошинои шахсии худтон мехоҳед аз Москва сафар кунед ба Тоҷикистон, шумо метавонед муроҷиат кунед ба канали Ройгон Авиа. ва ҳастанд нафарое ки мехоҳанд яъне ба мошинои сабукрав сафар кунанд, ҳатман гирен равен. ба хотире ки яъне рейсҳои автобуса чӣ хеле ки қайд кардем, яъне айни ҳол чиптаи автобус дар фурӯш надорем. ба хотире ки ба як муддати номуайян аз Тоҷикистон автобусҳо намебиёянд, то ки дар граница мардум азоб накашад. Шаҳрвандое ки мехоҳанд ба мошини сабукрав сафар кунанд, ҳамроҳи шумо сафар мекунанд. ва нафарое ки шумо мехоҳед ба мошини сабукрав сафар кунед, шумо метавонед муроҷиат кунед ва мошинои холӣ ки боша, метавонед ҷои худтонро бронировать кунед ва омада сафар кунед.
вано гуфта намона ки билетои самолётам ҳастай, билетои самолёт айни ҳол арзонай. Ҳамон нафарое ки яъне шароит надорен, яъне дар ҳолати вазмин яъне гирифтор шидагин, самолёт айни ҳол билетои самолёт дорем ва билетои самолёт қимат нестай. Яъне билетои самолёт шумо метавонед кӯлоб харидорӣ кунед, Хуҷанд, Душанбе, Бохтар нархай 10,000 сар мешавад, 11, 12 то 15,000 айни ҳол шумо метавонед ки дарёфт кунед. Ва Ташкент ҳастай бебагаж арзон 8,000, 9,000, 10,000. Видеоро то охирша тамошо кунед. Дар инҷа яъне видеои навбатида шумо мебинед ки яъне нафарое ки фарзандои худтонам мехоҳем ки дар складои азон кор кунанд ё ин ки мехоҳем ки шуморо ягон шиноси рафиқтон даъват кардестай ки дар склади азон кор кунем. Тарзи складои азон чӣ хел, яъне шумо да маош метиҳанд, яъне зарплататона шумо мегиред, бибинед. Дар ин видео яъне менеҷершон гап мезана, нишон метиҳад чӣ хел, яъне оиле ки бачаҳоро нафарое ки дар складои азон кор мекунанд тақсим мекунанд. Ты не работал на отгрузке, у тебя начислено получается по итогу вот оно 36 790 плюс вот это. Потом у тебя идет за питание 2 400 сняли за целый месяц у тебя. Столовая 2 400. Вот. Форма 3000, штрафы 4 500 у тебя идут за первые полмесяца. Да, это вот в марте первая половина месяца. Потом у тебя идет штраф вот такой 34 900. Авансов ты получал 2800. Стой. Ты работал на подборе и где еще? И все? Ты не выходил на... Нет, ты на КГТ выходил? На 6-й блок. Работал, да? Сирачидин. Это еще не все. Еще КГТ, да. Сейчас, погоди. Ну, у тебя здесь есть в любом случае. Нафарое ки шумо мехоҳед дар складои азон кор кунед, ҳатман шумо ҳуҷҷатҳои худтона қонунӣ кунед, баъд дохили кор шавед, то ки яъне беоилик намонед. Аз ҳама шаҳрвандои Тоҷикистон хоҳиш мекунем ки вақте ки шумо дар складо кор мекунед ё ки ягон ҷои кор медроед ки шуморо мегӯянд ки як бародари хита биёр 1000 рубл мегирӣ ё ки 3500 метем, 5000 метем. шумо айнан аввал худтон кор кунед ва бибинед ки дар ҳамуҷа дар ҳақиқат кор кардан мешавад. Яъне шумо музди маошотонро сари вақт мегиред, ҷои худтон созай, баъд метавонед ки даъват кунед як бародари худтона. Вақте ки шумо мебинед ки мушкилияй барои 3500 шида бо як бародари дигартона мебиёред, дар мушкилӣ гирифтор мекунед, ин аз рӯи инсонӣ нест. Тамбовская область. Один водитель умер, автобус китайский. Тонгёнг. Уснул, короче, водитель автобуса. Вот, навстречу поехал. Так что вот так. аз кулли мардуми Тоҷикистон хоҳиш мекунем ки яъне эҳтиёткор бошен. Вақте ки шумо дар сари рӯли чамбарак мешинед, на фақат фикри худтон кунед, балки фикри пассажиротонам кунед. Эҳтиёт бошен, то ки ба назди падару модаротон соҳ саломат барбигарден, то ки нафарое ки дар дохили яъне мошини шумоанд, то ки соҳ саломат ба хонаву дари худ барбигарданд. хоҳ аз Федератсияи Россия шумо ба Тоҷикистон сафар дошта бошед, хоҳ аз Тоҷикистон ба Федератсияи Россия сафар дошта бошед, эҳтиёт бошед. Дар асл вақте ки шуморо хоб мегирад, ҳама вақт сари вақт яъне шумо ман кунед, хоб кунед. Аз пассажирои муҳтарам хоҳиш мекунем ки вақте шумо мехоҳед шуморо хоҳ дар автобус бошад, хоҳ дар мошинои сабукрав бошад, тез равед, расед, хубтар шумо сабру тоқат надошта бошед, ба самолёт билет гиред, равед, хубтар аст.
ба хотире ки яъне садамаҳо бениҳоят зиёд мешаванд, нафарҳое ки бисёртар граница пересекат мекунанд, бисёртар дар садама дучор мешаванд. И аз сабаби хоб нарафтан аз сари вақт, аз сабаби хоб нарафтан, аз сабаби нафси дунёӣ, яъне вақте ки мо шумо сари вақт хоб мерем ва пассажиро баъзеҳо мехоҳанд тез раванд биёянд, баъзеҳо ки ҷойда дер кардистанд ва шофёр ҳамавақт бояд тайёр боша ки соқ саломат мебарам, соқ саломат мебиёрам. Каме ки хича нотоб ҳис кунам, бояд беста. Пассажир чизе ки мега намега, яъне ҳамавақт рул дар дасти шофира, шофир бояд эҳтиёткор боша. Но марг ҳеҷ маҳал хабар наметиҳад. Аз ин чиам мо ҳам хабар дорем. Ба ҳамин хотир эҳтиёт ними ҳаёт, эҳтиёткор бошен. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон боша. Нафарҳое ки бор равон кардагӣ бидем, борои шумо мераванд, мераса, роҳӣ кардагием уже дар Тоҷикистон ки расид, шумо дар занг мезанед ва борои худтона қабул мекунед. Касое ки худтона дариқ надорен, подписатсия кунен, поделитсия кунен, то ки дигаронам хабардор бошанд. Айни ҳол ба як вақти номуайян рейсҳои автобус манъ шидагиай. Ба ҳамин хотир бисёртар занг мезанед, фақат мо пешниҳоди шумо мекунем билетҳои самолёта. Хоҳ аз Тоҷикистон боша ба Федератсияи Россия, хоҳ аз Федератсияи Россия ба Тоҷикистон.